қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қувваҳое мебошанд, ки тамоми сарзамини моро бештар муҳофизат мекунанд. Ба онҳо хеле миннат дорам. Кулли сарбозони ватанро, ки марзу буми моро ҳимоя мекунанд, табрик мегӯем. ба ҳамагон албас ба халқи кишвари соҳиби истиқлоли Тоҷикистон, ки 23 феврали соли 1993 рӯзи қабули таъсисёбии Артиши Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз шудааст ва 23 сола мешавад Артиши Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ёдовар мешавам, ки барои халқи Тоҷикистон, ки заҳмати шабонарӯзӣ ҳамон абармардони посибонони ватан аст, ки мо осуда дар ин кишвар ҳам аз хатарҳои беруна ва ҳам аз амнияти дохила мо дар ҳифз амон аст. Ва ба ин муносибат ман ҳамаи халқи кишварро ва дар симои халқи кишвар тамоми марзбонони ватанро, чи аз сатҳи олӣ ва чи то курсанту сарбозро ба ин муносибат самимона ва сидқи дил табрик гуфта барояшон дар ҳифзу амнияти суботи кишвар ҳамчун як сипари устувор аввалан тансиҳатишона мехоҳам, баъд ҳифзу амнияти мардумро ба онҳо супоридагӣ ҳастем. Аз онҳо ин амниятро боз хоҳонем ва худованд ин рӯзро барояшон муборакбод бигӯяд. Сарбозои ватани лоим фақат ҳаст саломат бошанд ва мо аз ҳамин террористои ҳамин вае ки мо бо ҳозир вай хай худо бошкур ҳозир тинҷию мо бибарем ки халал нарасонанд ба қувват бошанд ва ҳамон сарҳадои моя аз таҳти дил нигоҳ дошта истам. ва табрик мекунам ҳамаи тоҷикистониёни азизро ба ин рӯзи 23 феврал, рӯзи артиши миллӣ. Тоҷикистон бояд тинҷ бошад, доимо ҳамчхели антоями рӯза ҳама вақт тинҷ бошад ва доимо сулҳ дар осмону дар замини мо доимо сулҳ бошад. Поздравляю их. Ну, желаю, чтобы они защищали Отечество, как могли. Пускай будут всегда здоровы. онҳоро ба муносибати ин идашон табрик ва муборакбод менамоям. ба онҳо умри дароз, саломатӣ бардавом орзу мекунам ва хоҳони онам, ки ҳамеша ҳифзи ватанро кунам. бо омади иди артиши миллӣ ҳама ҷавоно, ҳама мардони республикаро табрик мекунему. сеҳат саломат бошанд, умри дароз бинану ҳамеша дар осмони мо соф бошад. Тоҷикистон ҳамин хел мамлакати ободу зебо шавад. ҳама вақт хурсанду хушнуд бошанд ҳама мардони мо, ки сарпаноҳи мо мардон мебошанд. халқи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳамин рӯзи артиши миллӣ аз таҳти дил табрик ва муборакбод гуфта ба ҳамон афсароне ки хизмати ҳамин модар ватана карданд умри дароз ва баракат тамона доранд. Сарбаланд бошам ва вақт муҳофизи ватан бошам. Сарбозои ватан бачанд ин дилу ҷигари мо бачанд. бе ҳамонҳо мо хорем ба фикри ман бачам. саҳату саломатӣ, тану ҷои саҳар, худо умракошон дароз бошанд. ҳама вақт дар болои сари мо, соябони сари мо бошанд бачам. 23 феврал рӯзи артиши миллӣ аст. Сарбозони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба рӯзи муборакашон табрику таҳният гуфта аз онҳо ҳимояи марзу буми ватанро талаб дорем ва ба онҳо рӯзи хуб таманно дорем. 23 феврал ҳама модарон, занон, хоҳарон интизор мешавем то ки мо табрик арз кунем азизонамонро ва хусусан он сарбозоне ки дар сарҳад ҳастану ва сарҳади ватанро дидбонӣ мекунанд. акнун ман як рози худамро гуфтанӣ ҳастам. вақте ки давраи иттифоқи советӣ буд, ҳар як модар, умуман ҳар як тоҷикистонӣ орзу мекард ки фарзандонашон дар мамлакатҳои хориҷ он вақт рафта хизмат мекарданд ё СССР-и пештара ба роҳи дур мерафтанд ва мегуфтанд ки агар дар Тоҷикистон хизмат мекарданд, ина бинед, шояд ин оҳи модарон бошад ки худованд шуниду имрӯз аллакай фарзандои мо дар Тоҷикистони азизи биҳиштосои мо посбонӣ доранд, хизмат мекунанд, хизмати ватанро, сулҳро, ваҳдатро ба ҷо мебиёранд. ман аз самими қалбам ба шумоён пеш аз ҳама саломатӣ, умри бо баракот ва ҳамаи орзуҳои неке ки шумо дар ин ҷавонӣ доред бигзор иҷро шавад. омин мегӯям. шод бошед.